дуруд тамошобинони азиз, мухлисон ва ҳаводорони футбол. Мо дар пахши мустақим дар студияи марказии телевизиони варзиш қарор дорем. Саҳнаи барномаи Аврупо афрӯз аст ки мо атрофи бозии шаби гузашта миёни дастаҳои Арсенал ва Пари Сен-Жермен ҳарф мезанем. Инак исми ду дастаи иштирокчии финали ин мусобиқоти бонуфуз маълум аст. Дар финал Интер зидди Пари Сен-Жермен бозӣ мекунад ва имсол на аз Англия ва на аз Испания ягон даста дар финал бозӣ нахоҳад кард ки чунин зуҳурот каман дар кам иттифоқ меафтад. Ва имрӯз дар таҳлили бозии шаби гузашта ба ман кӯмак мерасонанд ҳамкоронам Ғолибшон Мирзозода ва Парвизи Маҳмадамин ки бевосита шореҳи рақобати шаби гузашта буд. Инак шурӯъ мекунем Парвиз аз шумо. ҳисоби 2-1, аммо аз лиҳози оморӣ дида мешавад ки Арсенал беҳтар буд, аммо аз рафти бозӣ ба назарам ки Пари Сен-Жермен бартарии калон дошт. назари шумо дар ин масъала? дар оғози бозӣ албатта Арсенал хуб буд, махсусан 15 дақиқаи аввал се имконияти беҳтарини голзанӣ барои дастаи меҳмон пайдо шуд, аммо дар маҷмӯъ бояд бигӯям ки факту рақамҳо давлат барон мекунанд ки чи дар бозии якум, чи дар бозии дуюм омори XG дастаи Арсенал беҳтар аз Пари Сен-Жермен буд. Вале як чизро мо бояд фаромӯш накунем. Дар футбол факту рақамҳо, дриблингҳо, хуб техникаву тактикаи бозигарон албатта таъсири худро мерасонад ба натиҷаи ниҳоӣ, аммо футбол дар баробари ин ирода аст, матонат аст, шуҷоат аст, эҳсосоте аст ки бояд дар ҳар як лаҳза худро контрол карда тавонанд аз ӯдаи кор бароянд. Бозигарони Пари Сен-Жермен нисбатан хунсартар буданд ва дар истифода бурдан аз имкониятҳои худ назар ба Арсенал беҳтар ҳаракат карданд. Ман фикр мекунам сабаби асосии комёбии онҳо аз ҷамъи ду бозии муқобили Арсенал ҳам маҳз дар ин аст. Ғолибшон бибинед, дар ду бозии Арсенал ҳамагӣ як гол зад. Ин ягон рабт дорад ба он омиле ки ҳамлавари марказӣ надорад вақти охир Арсенал ва маҷбур мешавад ки дар ҳамин мавқеъ Микел Мериноро истифода барад. Анамин омили аз ҳама муҳим дар Арсенал аст ки онҳо надоранд як ҳамлагари марказие ки тавонад аз он имкониятҳое ки пеш меояд ва ҳамон ҳолатҳоро ба гол оварда расонад. Ягона омил дар Арсенал ҳамин аст. Албатта онҳо хатти дифои қавӣ доранд ва дар ин баробар хатти нимҳимоя ҳам метавонад ки дар дилхоҳ ҳолатҳо вазъиятҳои хубро, вазъиятҳои мусоидро барои ҳамлагарон созмон диҳад. Аммо то ба ин марҳила омадани Арсенал ин албатта талошҳои бевоситаи хатти дифоъ, яъне ҳамон бозигароне буданд ки тавонистанд то ба ин марҳила онҳоро оварда расонанд. Албатта бо голҳои задаашон новобаста аз ин даста дар умум тавонист ки як бозии зеборо нишон диҳад. Аммо дар муқобили Пари Сен-Жермен амин буд ки онҳо ҳамон имкониятҳоро чӣ хеле ки Парвиз ишора кард натавонистанд ки ба сама расонанд. Агар ҳамон се имконият ҳадяқал яктоаш агар истифодаи дуруст мешуд ва ҳисоб баробар мешуд, мо бозии бисёр зеборо медидем баъд аз бозии Барселона. Аммо ҳисоби 2-1 метавонист ки бозам калонтар бошад дар сурате ки Пари Сен-Жермен пеналти худро самаранок истифода мебурд. дар дақиқаи 27 ҳисоби бозӣ кушода шуд, пас аз оне ки партоб аз тарафи рост сурат гирифт, тарафи Фабиан Руис ва Фабиан тавонист ки тӯбро вориди дарвозаи Арсенал гардонад. Бозигаре ки аслан чандон зиёд гол намезанад дар корномаи худ, чи дар даврони бозӣ кардан дар Наполи, чи дар бозӣ дар Пари Сен-Жермен. Аммо дар ҳамин бозии бениҳоят муҳим тавонист ки гол ба ҳадаф расонад. Омор ба мо нишон медиҳад ки 19 зарба иҷро кардааст Арсенал ҷониби дарвозаи Пари Сен-Жермен. аз миёни инҳо 4-8 дақиқ буданд. Дар навбати худ ПСЖ 11 зарба, аммо 6 зарбаи мустақим. дар ҳамин рақобат ҳунарнамои олӣ нишон дод Донарума ва бори дигар исбот кард ки барои чӣ Матеи Сафонов наметавонад рақами 1 бошад дар ПСЖ ва маҳз барои чӣ дарвозабони итолиёвӣ рақами 1 аст. Канориҳои Арсенал бениҳоят фаъол буданд, чун Букайо Сака, Мартинелли. Аммо ба назарам ки имрӯз Микел Мерино он бозие ки мо вақтҳои хеле одат кардаем дар иҷрои ӯ дидан, дар ҳамин мавқеъ ҳаводори марказӣ натавонист анҷом диҳад. Бале, дуруст аст. На танҳо ӯ, балки нафари баъдӣ ҳам ки дар роҳандозии ҳамлаҳо нақши меҳварӣ дорад, Мартин Эдегор чандон фаъол набуд, чи дар бозии якум, чи дар бозии дуюм. Хуб, дар мавриди Арсенал ва имкониятҳои он бояд бигӯем ки дақиқаи сеюм фурсате ки барои Деклан Райс пайдо шуд ва баъдан дақиқаи чорум бубинед имконияти дуюми Арсенал зарбаи Мартинеллиро бартараф карда истодааст дарвозабон Донарума. Хуб, Донарума дар 15 дақиқаи аввал шонсҳои Пари Сен-Жерменро барои баромадан ба финал хело зиёд нигоҳ дошт. дар мавриди канориҳои дастаи Арсенал шумо гуфтед, дар қисми якум Мартинелли нисбатан фаъол буд, шояд ба ҳар ҳол бештар
ӯ ҳамроҳи Сака хавфу хатари зиёдро ба вуҷуд меоварданд. Аммо дар нимаи дуюм дигар Мартинелли аз назарҳо нопадид шуд ва канори чап аслан бениҳоят заиф буд. Канори рост албатта фаъолияташро давом дод ва Сака бештар ҳуҷумҳоро ба роҳ монд. хуб, дар мавриди ҳунарнамои хуби Донарума бояд бигӯем, ки дар як ҳолат андаке осеб гирифт дарвозабони итолиёӣ ва чунин ба назар расид, ки ин метавонад яке аз умилҳое бошад, ки имконияти Арсеналро барои баромадан ба даври ниҳоӣ зиёд кунад. Лек Донарума аз ҷои худ бархост ва бозиро давом дод. пароз як саволи дигар мехостам пурсам. бубинед, дар ҳамин бозӣ мо муаллифони голҳоро қайд накардем, чун мехостем ки нафаране ки бозиро тамошо накарданд туфайли барномаи Аврупо Афрӯз лаҳзаҳои ҷолибтарини бозиро бубинанд. Фабиан Руиз дар дақиқаи 27 гол зад, баъдан Ашраф Ҳакимӣ дар дақиқаи 72 ҳисобро 2-0 гардонид ва Букайо Сака танҳо дар дақиқаи 76 ягона голи Арсеналро дар ду бозӣ ба сама расонид ва аз зарбаи бинияти хатарноки Хвича Кварацхелия айни замон ба мо нишон дошуд. ҳамзамон ПСЖ як пеналти ҳам дошт, ки онро Витиния самаранок истифода бурда натавонист Давид Рая зарбаро баргардонд. бо ҳамон ҳунарнамое ки Донарума дар ҳамин рақобат дошт, барои чӣ УЕФА беҳтарин бозигари рақобат Ашраф Ҳакимиро эътироф кард? хуб, инҷо акнун омили он ки голи Ашраф Ҳакимӣ голи ғалабаовар буд дар рафти ин бозӣ, ин чиз ба эътибор гирифта шуд. Вагарна агар аз миёни дарвозабонҳо баҳо диҳем, ҳунарнамои Давид Рая ҳам дар муқоиса бо худи Донарума дар ин бозӣ бад набуд. яъне ӯ пеналтиро гардонд ва чандин вазъиятҳои хатарноки дигар. Гап дар сари ин аст, ки Арсенал аз бохти якум, аз бозие ки 30 дақиқаи аввали он дар Иморот бениҳоят баъд барои онҳо шурӯъ шуда буд, хулосаи зарурӣ гирифт ва Артета ба ин бозӣ куллан бо рӯҳияи дигар бачаҳоро тайёр кард. Онҳо махсусан дар 20 дақиқаи аввал зидди Пари Сен-Жермен таҳти рақами 1 бозӣ карданд, прессинги баландро истифода бурданд, ҳуҷумҳои хатарнок ба миён омад. ғайр аз он шонсе ки Хвича Кварацхелия дошт, ду ҳуҷуми бисёр хатарноки аслан аксулҳуҷумҳои Пари Сен-Жермен баъд аз хатои худи футболбозони дастаи Арсенал ба миён омад, ки дар ҳар ду ҳолат футболбозони ҷавони дастаи Пари Сен-Жермен аз онҳо истифода накарданд, Дезире Дуэ ва Бредли Барколя. Ман фикр мекунам дар ҳамин бозӣ анамон голи зудҳангоми дастаи Арсенал нарасид, то ин ки эътимоду боварии онҳо зиёд шавад ба оне ки бозиро давом дода метавонанд то ба ҳатто замони изофӣ ва комёбӣ дар баробари Пари Сен-Жермен. барои чӣ дар канори рост ба ҷои Усмон Дембеле Бредли Барколя баромад? чунки баъд аз он осебе ки Дембеле дошт ва ба фикри ман барқарор шуда буд албатта, аммо ба пуррагӣ не. Бале, албатта ба пуррагӣ набуд, чунки агар ба пуррагӣ шифо меёфт, ҳеҷ вақт таваккал намекард инҷо сармураббӣ ва ҳамин омил буд ки Дембелеро дар хатти дар ҳайати захиравӣ гузошт ва онро дар қисмати дуюм ба майдон ворид кард. феълан Усмон Дембеле натиҷаи таърихиро барои футболбозони фаронсавӣ дар мусобиқаи Лигаи Чемпионҳо ба қайд мегирад. ӯ самараноктарин бозингар дар ҳафти як мавсим аст бо 8 голи худ ва 4 партоби головар дар бозии дишаба, гарчанд ки ӯ гол назад, аммо партоби головар анҷом дод тавонист ва ҳамин тариқ ӯ тасаввур кунед ки дар зарфи як мавсим аз тамоми бозингарони дигари фаронсавӣ таърихан беҳтар гашт. ҳолате ки ани замон иттифоқ меафтад, ана ҳамун голи аввалро мо хуб дидем, бори дигар метавонем ки такран мутаваҷҷеҳ шавем ба рафти ҳуҷум. На, инҷо каме ҳолати дигар аст, вақте ки ҳамловар Дуэ зарбаи иҷро мекунад. Хвича Кварацхелия боз тӯбро ба стуни дарвоза зада буд. ҳис намекунем ки ба хатти дифои Арсенал андак таҷриба нарасид, гарчанд ки Луис Келлиро ин мавсим бисёр таъриф мекунем, аммо дар ҳамин бозии муҳим надоштани таҷриба таъсир расонд ба сифати бозии ин футболбоз ва умуман дар хатти дифоъ ва дар мавқеи нимовизии такягоҳӣ камбудиҳо дар бозии Арсенал дида мешуд. бо баргаштани Томас Парти интизор мерафт ки ҳамин камбудиҳое ки дар бозии якум дар хатти миёнаи майдон буд дар Арсенал рафт шавад, аммо ба пуррагӣ ҳамин чизро надидем. Арсенал дар мавсими баъдӣ на танҳо ба як ҳамлагари марказӣ ниёз дорад, балки ба як футболбози дигари хатти миёнаи майдон бениҳоят ниёзманд аст, ба он хотир ки ҳам Томас Парти, ҳам Жоржиньо дар он сатҳе ки талаб карда мешавад барои пирӯзӣ дар чунин мусобиқаҳо ҳоло ҷавобгӯ нестанд. Бейнам Жоржиньо рафтанаш маълум, аммо Томас Парти нисбатан заиф албатта бозӣ кард. Дар бозии якум гуфта мешуд ки набудани ӯ гӯем мушкилиҳои зиёдро ба вуҷуд овард, аммо буданаш ҳам беҳбудиҳои зиёд наовард, чунки тавре мо мебинем на Эдегор ва на Деклан Райс дар назди ӯ гӯем дар якҷоягӣ аслан ҳамин се нафар дар хатти миёнаи майдон бартарии Арсеналро таъмин накарданд.
хуб дар бораи гол танҳо ин нуктаро мехостам бигӯям ки бо қафаси синаш бисёр хуб ҳаракат кард ҳамонҷо Фабиан Руис ва агар аҳамият дода бошед на танҳо Мартинеллиро аз садди роҳ дур мекунад, балки аз байни 5-6 футболбози дастаи Арсенал зарба мезанад. Дарвозабон ҳам ки зояи дидаш маҳкам шуда буд, ҳамонҷо зарбаро баргардонда натавонист. як ҳуҷуми дигар иттифоқ меафтад дар қисми аввал, вақте ки аз маркази майдон фирор мешавад Хушат Кварацхелия, баъдан пас медиҳад ба Брэдли Барколя, аммо ибтидо ба зарбаи ӯ халал мерасонад Деклан Райс, баъдан Давид Рая ҳам тавонист ки ин зарбаро баргардонад. Гарчанд ки омури шумораи зарбаҳо ба пуррагӣ ба нафъи Арсенал буд, аммо имкониятҳои хавфноктар ба назарам ки бештар маз ПСЖ дошт. ҳамин тавр не? дар идома вақте ки 15 дақиқаи аввал пушти агар мо ихтисор кунем ибтидои рақобатро, баъди ин албатта ки фаъолии бештари бозигарони мо дастаи соҳибони майдонро дидем, чунки баъд аз он қадар ҳама фишор ва онҳо ҳам бозиро ба даст гирифтанд ва нагузоштанд ки дигар дастаи Арсенал дар хатти дифоъ мушкилиҳоро эҷод кунад. Онҳо дар хатти ҳамла бозигарони дастаи ПСЖ тавонистанд ки оҳиста оҳиста мавқеиятҳоро созмон диҳанд ва барои задани гол талош кунанд, чунки дар ин сурат агар ин корҳоро анҷом намедоданд, фикр мекунам ки ҳолашон бисёр бад мешуд. ҳис намекунед ки Арсенал ба Арсенали даврони Арсен Венгер табдил ёфтааст, вақте ки футболи зебо дорад, аммо доим чизе намерасад барои гузаштан ба марҳилаҳои баъдӣ ва роҳ ёфтан то ба финал, ва дар баробари ин маблағи зиёд сарф намекунад барои трансферҳо. онҳо 2 сол пеш маблағи калон сарф карданд, баъзе бозигароне ки зарурӣ буд, мисли Деклан Райс, Кай Хаверц ва чанд футболбози дигари дар кори ба ин тим омад. Ман фикр мекунам тобистони имсол ҳам онҳо маблағи калон сарф мекунанд, чунки роҳбарият дида истодааст ки гӯем рушди даста ҳаст, танҳо 2-3 мавқеи дигарро боз ҳам мустаҳкамтар кардан дар кор барои натиҷаи ниҳоии беҳтарин. Арсенал дар як нигоҳ хуб аст, на танҳо ин мавсим, балки мавсимҳои қаблӣ, аммо ҷоизаҳои арзишманд ҳоло нест. мо мехоҳем ё на давраи фаъолияти бисёр пурсамари гӯем як мураббиро бо ҷоизаҳои калони ӯ ба хотир мегиранд ва дар ёдҳо мемонанд. барои мисол Юрген Клоп дар 4 соли аввал ҳарчанд дар Ливерпул комёб набуд, аммо баъдан пирӯзӣ дар Лигаи Чемпионҳо ва ғалабаи таърихии Ливерпул баъд аз 30 сол дар чемпионати Англия боис бар он шуд ки Клопро ҳамчун яке аз мураббиёни таърихсоз дар давраи навин барои Ливерпул ҳамагон эътироф мекунанд. аммо Патрисио Ра ба назарам ки дар доираи яке аз подкастҳо қайд кард ки бозии Арсенал монанди силсилаи филмҳои Netflix аст. Доим мавсими ояндаро бояд ки интизор шавӣ. Пирӯзиҳо меоянд ё на? пирӯзиҳо меоянд. фикр намекунед ки шояд ҳоҷат ҳаст барои иваз кардани Артета? фикр намекунам ман ба ин андеша нестам, чунки дастаро сохт то ба ин сатҳ оварда расон. Албатта мушкилиҳои аммо чанд мавсим аст ки кор кардааст, тасаввур кунед. хуб агар хато накунам панҷум мавсим аст, бале. лек медонед чиз дигарро ҳам бояд эътироф кунем ки Арсенал дар куҷо буд ва ӯ ба куҷо овард. Розӣ ҳастам. қадами баъдиро гузоштан дар кор. Қадами баъдиро ҳоло болотар Клопро гуфтем, ӯ чӣ гуна гузошт? Трансферҳои зарурӣ аз ҷумла дарвозабон Алисон Бекер, дифоъгар Вирҷил ван Дейк ба тим омадан ва онҳо боис бар он шуданд ки гӯем мустаҳкамӣ пайдо шавад дар хатти дифоъ, дар хатти дарвоза. хуб натиҷа омад. Дар Арсенал ҳам тавре гуфтем, муҳим ин ки лидерони асосӣ дар даста нигоҳ дошта шавад. баъдан хатти миёнаи майдон бо ҷалби як ним ҳофизатгари марказӣ аз ҷумла Субименди ки онҳо талош карда истоданд баъд аз оран аз Реал Сосидад пурқувват гардад ва хатти ҳуҷуми марказ як ҳамлагари соф марказӣ дар кор аст. Бе ин намешавад. тавре мо дидем бо Кай Хаверц мумкин ҷои дуюмро бигирӣ дар Премер Лига. хуб бо Микел Мерино мумкин дар баробари Реал Мадрид муваффақ шавем, аммо дар марҳилаҳои баъдӣ боз ҳам мушкил мешавад. инҳо бояд бартараф шаванд. хуб Арсенал ба назари ман рушд карда истодааст ва ин ҳамин гуна давомдор ҳаст. мураббии ҷавон аст, иқтидор дорад, хоҳиш дорад, мактаби калонро гузаштааст Микел Артета ва фикр мекунам ҷоизаҳо ҳам ба даст оварда метавонад. розӣ ҳастам, аммо саволи муҳимтарин буд ки барои чӣ дар равзанаи гузаришҳои зимистона онҳо ягон ҳамловари марказӣ нагирифтанд, вақте ки проблемаҳо аллакай дар ҳамон давра маълум буд. Хаверц ҳамловари марказӣ набуд то омаданаш ба Арсенал. Мерино умуман ҳамловар нест, ҳатто нимҳофизатгари ҳуҷумкор ҳам набуд, бештар дар хатти марказ бозӣ мекард. аммо барои чӣ дар зимистон гирифтан ҳамин чиз барои ман нофаҳом мемонад. ҳолате аст ки то ба дасти бозигари Арсенал расид ба Юрен Тимбер ва
ба Скелли. ба Скелли расид, мазарат, ба Луис Скелли расид ва пеналти таъин гардид. Ҳамин ҳолати даст табиӣ буд ё не? Не. Чунки дасти Луис Скелли тавре мебинед ба исто масоҳати бадан ё ҳаҷми баданро васеъ карда истодааст ва пеши роҳи зарбаро гирифта истодааст дифогари мазкур. Яъне ки гарчанд ки нохустам расида бошад, тӯбро ҳатман дасти худро бояд ки ҷамъ карда ба баданаш часпонда нигоҳ дорад бозингар. Аммо Витиния дар ҳамин ҳолат метавонист ки умедҳои Арсеналро барбод намояд, аммо ин бозингар начандон хуб иҷро кард. Пеналтиро бубинед бениҳоят осон. Масири паст, зарбаи суст ва Давид Рая ки дуруст ҳаминҷо ҳаракат кард. То охир пеш аз зарба напарид. Интизор шуд зарбаро ва кори кардааш дуруст буд. инҷо пеш аз ҳамин пеналтиро задан вақте ки дар миён як каме ист буд, ҳамонҷо мураббиён бо ин дарвозабон як робитае доштанд, як суханроние доштанд ки ҳамонҷо шояд ки медонистанд ки ҳамин бозингар чӣ гуна зарбаи пеналтиро иҷро мекунад ва шояд ҳамин омилам сабабвор шуд ва ӯ ин зарбаро баргардонд ва ин мавқеиятро дарёфт. мо бисёр зиёд дар бораи Арсенал ҳарф зада истодаем. Фикр мекунам месазад каме таъриф кард Пари Сен-Жерменро. Дар чанд соли охир онҳо бори дуюм ба финали Лигаи Чемпионҳо мебароянд. Ин навбат бидуни ситораҳо, аммо бо сармураббии доно, бо сармураббии таҷрибадор ва ҳайате ки ҳамчун як механизми ягона бозӣ мекунанд роҳ меёбад ва шумо ба назар мерасад ки ин мавсим онҳо воқеан ҳам шонси хуб доранд барои пирӯзӣ ба даст овардан. се дастаи англисиро пайҳам шикаст дода баромад ба финал Пари Сен-Жермен. Аслан дар ибтидои мавсим он кас ҳатто интизор надошт ки то ин марҳила расида метавонад ин бошгоҳ. сири муваффақият дар чи аст? Дар чанд барномаҳои дигар ҳам пурсида будам дигар ҳамкорони худро дар ин маврид. ҳар кас ҳар фикру андеша баён карда буд. Шахсан ман дар кори Луис Энрике мебинам. шумо дар чи мебинед муваффақияти ПСЖ-ро? ин дуруст аст. дар мавриди Энрике баъзан вақт мо гӯем нигоҳҳоямон шояд манфӣ буд бо дар назар дошт, махсусан ҳолатое ки вақти охир бо ӯ дар дастаи мунтахаби Испания иттифоқ афтод. Аммо бубинед дар рафти ҳамин голи дуюмам агар мо таваҷҷӯҳ кунем, ҳуҷуме ки Арсенал дошт ба аксулҳуҷум табдил дода дастаи Пари Сен-Жермен гол месанад ва ҳамагӣ 2 дақиқа кифоягӣ кард барои Усмон Дембеле то ин ки паси голиро ба қайд гирад. Ашраф Ҳакимӣ бошад дар навбати худ бениҳоят олӣ зарбаро иҷро кард. Луис Энрике вақте соли гузашта ба ПСЖ омад, то даври нимниҳоӣ баромаданд. онҷо ҳам гӯем бахти баланди Дортмунд буд ки онҳо ба финал баромаданд, вагарна беш аз 10 зарба, агар хато накунам 13-14 зарбаи бозигарони Пари Сен-Жермен дар ду бозии зидди Дортмунд ба сутун ва тири дарвоза расид. ин нофаҳмо аст ки чӣ хел ин қадар зарбаҳо ба сутун ва тири дарвоза мерасанду ПСЖ комёб намешавад ва Дортмунд ба финал меравад. ҳатто ҳамон мавсими якум Луис Энрике метавонист як натиҷаи таърихиро барои дастаи Пари Сен-Жермен ба қайд гирад ва баъдан дар рафти ин мавсим бубинед ӯ Килиан Мбапперо аз даст дод. Сегонаи хатти ҳуҷумро дигар кард. Маъз ӯ талаб кард ки бо маблағи калон ҳам бошад Хивича Кварацхелия зимистон ҳатман харидорӣ шавад, зеро дар ин мавқеъ мушкилӣ буд. Дембелеро маъз ӯ ба ҳуҷумкунандаи марказӣ табдил ёфт ва ҷиҳатҳои нави ӯро кашф кард. Хулас кори дасти мураббӣ дар ПСЖ ба таври возеҳ эҳсос мешавад. ҳатто даврае буд ки Донарума ба хатоҳо роҳ медод. ӯро бовар кунонед ки метавонад дар сатҳи баландтарин бозӣ кунад. хатти дифои дастаи Пари Сен-Жермен бубинед дигар шудааст. Вилиам Пачо яке аз кашфиётҳо аст ки то ҳамин мавсим бисёриҳо ӯро намешинохтанд. ин дифогар аз худ дарак дод. дар маркази майдон футболбозони португалӣ Невеш ва Витиния ба ҷуфти асосӣ табдил ёфтанд. гарчанд ки ин ду бозигарон дар чемпионатҳои худ дар бошгоҳи қаблиашон ҳунарнамои олӣ доштанд, аммо он қадар ба қавли замони муосир пиар надоштанд. Яъне ки онҳоро омма намешинохт ва ман аз онҳо ҳамин мавсим ҳолам чандон ошно нестам ба мухлисони гӯем ки футболи танҳо ҷолибе ки он қадар таваҷҷӯҳи зиёд надоранд ба бозиҳо, ҳолам барои онҳо ошно нестам, аммо ба назарам ки шахсони бозисозу нигоҳдорандаи маркази майдон аз ҳамин бозигаронанд. ҳамин ҳолате ки ҳоло мо шумо дида истодаем метавонист калидӣ шавад дар дақиқаи 80-уми рақобат. партофте ки Калиафори аз канор анҷом медиҳад ва ҳамин вазъият ба дарвозаи холӣ Сака гол зада натавонист. дақиқаи 80 тасаввур кунед 2-1 аллакай Арсенал як гол зад, умедҳо бедор шуданд. 2-2 мешуд, идомаи бозӣ боз ҳам ҷолибтар сурат мегирифт, чунки Арсенал ҳамин лаҳзаҳо ба фишор гузашт. тағйиротҳои кардаи
артета таъсири худро гузоштанд, махсусан Леандро Тросард хеле хуб ба бозӣ ҳамроҳ шуд, аммо фурсатҳо аз даст мераванд, махсусан ана ҳамин ҳолат. Ва баъдан боз як сейви бисёр муҳими Донарумаро бояд қайд кунем, баъд аз зарбае ки Сака аз канори рост зад, чунин ба назар расид ки тамом гол мешавад, аммо Донарума як илоҷ карда бо ҳамон дастҳои дарози худ ба тӯб расид ва он зарбаро ҳам бартараф кард. Мисле ки шаби якум Зомер ҳамин гуна корнамоиҳо нишон доду Барселонаро аз идомаи рақобатҳо берун кард. Донарума бо ҳамин расишҳои худ дар лаҳзаи охир ба тӯб ПСЖ-ро имкон дод ба финал барояд ва ПСЖ ҳам албатта наметавонем бигӯем арзанда нест. Арзанда буд аз ҷамъи ду бозӣ зидди дастаи Арсенал ва онҳо ки хунсардона аз имкониятҳои худ истифода бурданд, дар ниҳояти кор комёб шуданд. розӣ ҳастед ки нисбат ба чанд соли охирини марҳилаҳои нимниҳоии Лигаи Чемпионҳо ин мавсим марҳилаи нимниҳоӣ аз ҳама ҷолибтарин буд? бале, ин ҳам метавонад ҳамон факту рақамҳое ки дар бозиҳои ин ду шаби охир гузашт ин боз ҳам равшан кунад, чунки дастаи Барселона бинед ки дар майдони худ бо Интер 3-0 кард ва омад боз дар майдони Интер бозие шуд ки бовар кунед ҳеҷ кас интизор надошт. Мо ҳарчанд ки аввалан шуда боз Интер гол зад, мо умедҳо буд ки Барселона гол мезанад. ҳамин хел омад кор то он дараҷае омад ки Интер ба давраи финалӣ роҳ ёфт. албатта ки инҷо бештар ҳамон аз лиҳози ҳамон коршиносон мегуфтанд, ҳам аз он сатҳу сифате ки Барселона дорад ва ин мавсим нишон медиҳад, гуфта мешуд ки онҳо ба давраи финалӣ роҳ меёбанд. аммо чунин нашуд. ин ҳам ҳамон ҷазобият ва ҳамон натиҷаи беҳтарине буд ки боз ҳам ҳамон равшантар мекард